Ассалому алайкум ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводорои молбозорҳои Мастчоҳ. Имрӯз 21 декабри 2022 рубли русӣ баробар аст ба 147. Айни замон рубл поён рафта истодааст, доллар боло. Ҳоло барои шумо аз нарху навоҳои бозор каме ҳам бошад огоҳӣ мекунем, ки то ин ки шумо низ огоҳ бошед, ки нарху наво имрӯза дар бозорҳои Мастчоҳ чанд сум ҳаст. Барои хотири касоне ки дар канал меҳмон бошед, ҳатман обуна мешавед ва обуна шудагӣ бошад, ҳатман лайкҳоро мезанед, ки то ин ки навори моро боз дигарҳо низ бибинанд. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед. Ин аввалин навори мо аз буқаҳо. 11,5 ҳазор савдо шудааст. Буқачи зард 11,5 ҳазор. Имрӯз буқачиҳо ҳамаш майда майда. Вай бозор калон буданд, ино ҳамаш 90 ба майдаҳо расиданд. Ани ало 12 бор рафтааст, ина 8 карсад. Сафеде ки 8 карсад, вай 12 бор рафтааст. Бозори якум участка, бозори мировой, ҳам говош ҳамаш буду чёрный пёстр, аксарияташ чёрный пёстр. Касе ки чёрный пёстр мехоҳад бихарад, ҳатман бозори якум участка биёяд, чунки инҷанда чёрный пёстр хело бисёр аст. Ани буқи ҷангари 1200 савдо шудааст. Мана ҳеҷ ки медонад, буқи шохзан будааст, 12 100 сомонӣ савдо шудааст. Ани буқачи сурха ки сементали калго будааст, 10 000 ашкария надодааст, 10 000 сомонӣ. Ани ду мачоера худи мачои кӯҳи хурдомудигӣ ҳар 14 000 касодиям. 14 000 7,5 кардам, бахшиш мепурсам, 7,5 кардам. Ҳар дами гуфтем як племеннои мачои кӯҳӣ. Ана имрӯз бозор фақат савдо парпар рафтада, 23 500. Ани ду буқача тақрибан як таги 300 кило гӯшт мена. Ҳарши 23 500 гуфтан. Инаш ина ина дӯсто, инҳоро 23 500 сомонӣ кардааст. Ина бозор мебинед, чӣ хеле дисоед, ҳама буқачаи вай бозор калон калон буд, ин бозор каме майдаҳош омадааст. 90 ба майдаҳо расида. Тарафи ҳама ҷо. Мани фил гуфти бачаҳое ки 26 000 кардиям, ё ин ки мана 26 000 сомон. Я бора бибин, ҳамқадди шед ё не? Ана диди, баланд буда дар шумо. 26 000 сомонӣ. Ин ду буқача вақте буқи калон мебинӣ, буқи майда дар назара наметова. 21 шум кардин ҳар душа. Ин буқачир бозор 8500 сомонӣ кард шудааст нархшон. 8500 сомонӣ. Манам сезони барана будааст, ҳамин боқӣ шохош барои барана дар кор буданд, 200 кам 9000 сомонӣ кард шуданд. 200 кам 9000 сомон. Не боқира 19 000 бу надосодям. 19 бу надосодям. Ин 19 бу надосодям. 19 кушма? Не ғуноҷини қисир. 10,5 ҳазор бу надосодям. Ин намуда ранги боқӣ шудааст, не ки фоидагӣ будааст. 10,5 ҳазор бу. Ана гови оча бача. Он хеле вай дора, привычка. Қилиқи хунук дора. 9,5 ҳазор, панҷум зоиш, бачаш нар. 5-6 литраш ба гарантия досодиям ана. Ремида бошад, сараш те. Ман та медавид медавид ва хунук мешуд исто. 15 27 56 92 713 27 56 WhatsApp ва доред WhatsApp? Ягон чиз надорам. Ростия ҳеҷ чиз надоштан, ки аз цивилизатсия сал кам как ва Nokia чормахшикӣ нака. Мана гови очи бача. Бачаш олмонӣ доштагӣ будааст, дорага. Чёрный пёстр хати олмонӣ. Худо хат буқачаш буқачи нағз мешад. 8 литр шир дошта, чорум зоиш. Нархш чанд гуфте? 12 000 сомон бо савдо мешад. Рақами телефон одам мегӯе? Рақами телефон. Амала. Намехостам, ама нагуфте. Айя. Ин намудаш аз оқибаш будааст, гӯсолаш мана. Гӯсолаш дурага. Мана 8 500 рубл аст. Буқача, буқачи сиёро 8,5 кас. 617 55 09 дуем говаи ҳами пешпеши бозор ёфта метиҳам барои шумо. Мана чорвои калони шохдор нараш будааст, 6700 сомонӣ. Ин намудаш аз оқибаш. Ранги шкаф, а? Мақсад сал метарса. Сал метарса аббақин. Мана гови очи бача гӯям, бачаш дар шикамаш 7 моҳа будааст. 8000-аш карсадан 6 литр шир дошта. 6 литр шир дошта, ин намудаш аз оқибаш. Мани буқачи 49 савдо шудааст мана. Савдо шуд 49. Сардодига. Ба ами гов то 8 моҳ ба гӯсолӣ гирифтан мешавад. 7 моҳ буз буда, чандаш кар бозор? 75. 75 кар аст бозор, як вақта будааст. 7 моҳ буғуз. Вале ман намудиш аз оқибаш вай мебинам, ранги буққа будааст, мана. Ранги буққа. Мани гови 7 моҳ буғуз буда, 6600 кар аст бозор мана. 6600 сомон кар аст. Чӣ шир дора вообще? Не, умуман дар вақти зояд ки 5-6 литр шир дошта. Намудаш аз оқибаш. Мана гови очи бачи панҷум зоиш будааст, бачаш мода. Мана ин намудаш аз оқибаш. Оли нархшо мепурсем аз шумо. Акой чанд брума? 5100 сомон. Ин ҳамун Беҳрӯз биёд харида, Беҳрӯз. О, ана. Беҳрӯз ҷон, ин намёк барои бача акай Сидбурҳон шуморо салом гуфтадем. Бача. Мана ғуноҷини қисири 100 кам 6000 сомониш карсад. 6 моҳ. 6 моҳ буғуз, 6,5, 6,5 ҳазор? 6,5 ҳазораш. 6 моҳ буғуз ба андозаи моҳаш нархаш кардам. 6,5 ҳазор. 100 кам 6 қисӣ. Дӯсто, баҳри шумо говои чёрный пёстр дар якум участка кизе чёрный пёстр мекувад, ҳами гово чёрный пёстр. Қисир. А қисир сар карда то гови ҷӯшиҳои назм меёбед. Биёед меҳмоно агар бошед. Ако чанд бурума? 10 300 гусола? 9 300. Гусолаш қате, а? 9 300 гусолиги будааст. Бачаш нар будааст мана. 9300 сомон. Бачаш қариб нархи очаш мешавад фурӯшташ. 9300 сомонӣ. Мана чёрный пёстри қисир 7100 кас аст бозор мана. Ин ҳамудаш аз оқибаш мана. 7100 сомон. Ба надодад Ҳилолиддин. Мана 50 кам 4000 сомон. 50 кам 4000 сомониш касидам. Гови маҳаллӣ 24,5 2450. Оринҷ. Мана дӯсто баршуд бозори якум участка. Говор дидед фақат чорни пёстра дар бозор. Сири пиргов буда 38 карсодиан соҳибаш 4 негуфта неки 4300 гуфтадааст. Соҳибаш ҷои пулбурош гуфта ки 4300 те гирифта буравед мана. Чунки пиргов будааст. Ане ғуноҷини бухачир сар 7000 карсодиги будааст. Ҳозир о 6,5 бихарид. Сар нек инор 7000 кани ҳардуш. Мана говои ғуноҷинчор якчи 7 харидиан, якчи 5 харидиан. Тута. Мана ғуноҷинчора 3100 сомонӣ карсодиан мана. 3100 сомонӣ. Рақами телефон бошад агар гӯед. 758 58 37. Метавонед занг занед харидорӣ кунед дӯстон. 36 мана. Дӯсто ғуноҷинчир 36 кардам. 36. Мана ҷавоб. Мана ҳар душа 17000 каса апа хоҳар медиҳам мана. Хоҳараш ки омадааст бо масалан натарса. Хонаи бахт ба танҳо наравад гуфтян 17000 каса ҷан. Ростига ҳаминҷо талфа кардян одаму аниқ мисояги пардохт. Акай Марбек, дар ҳаминҷорам памеха. Мане қушқоро 2000 кардааст бозор мана. Надостодана ишона? Чӣ бе надоде нархи нақшидааст? Бо меботаш. Яво даниш кишед фаҳмонед, морам фаҳмем ба шарофти шумо. Барра буда? 2700 карданд буқачара. Буқачи сиёҳи пешониш сафед. Ва и чанд кара? Ина нара ё мода? 31 мана дӯсто. 3100 сомонӣ мана. Ҳоҷи чанд бур омада хоноҷин? Шумо ҳам хапидета. Ани бухачи и да чо авай дошти ки бошда сементал. Дорога. 76 кардан. 7600 сомонӣ кардем. 7600 сомонӣ. Мани ғуноҷин кисира 8700 кардем. 8700 сомонӣ. Эй оҷи қассобӣ чанд бур омад? 13000 харидан. Чанд пул агар ин? Ба успенде кардам, ту риск хапидӣ. Харид ман 13. Ман дӯсто 13000 савдош тасаввур қисир буд. Ман 7000 кардам. Соҳибаш 7,5 муса, ина 7000-аш кардам, дӯстод аст. 98 дӯсто. Ҳоҷи буқачир чанд гирифте? 53 5350 гирифтам мана барғои буғуз будааст ҳамас 1700 кардааст надодия на ба фикрам ё ки дилтон ҷазм мегуфт рақами телефон 798 44 16 метавонед занг занед харидорӣ кунед агар бо соҳибаш шиносед дигар мумкин бо тезтар харидорӣ кунем якум соҳиби ҳамин молҳо бо доредам моли бисёр бо дар кор бошад меёванд ту чанд қи дар кор бошад рақами телефонаш мондам ватсап имо ҳаста занг занед харидорӣ кунед и бу замини шумо ака бузи чанд кара буза Ако ман рост я хам шуд наметавонам бинам ин нара ё мода чанд шуд надоде физичен мери мегардӣ сар шаб заданги инёр чанди кардам инёрам қатъи ваҳо нестанд ки бо шӯпи дорам незанена ани я ино чанди кардам ҳоҷӣ ино буғузаяна буғуза даҳташ қушқорбарра сеташ солиқаш дуташ буғуз боша се дига қушқорбаррор чанди кардан ҳоҷи қушқоро чанди бурумдан 4400 ҳар душан нархи бизеб шуд кардан тед мардум гӯшт хӯранд арзон дия чӣ хеле арзон ҳамин чанд кило гӯшт мекунанд 35 кило ино баргшидагӣ будиян баргшидагӣ 68 кило бурум ана ҳисоб кунед аку чанд шукаран гуфте 44 ко хушқор чанд бурума ҳар душ 48 ду қушқори 48 кардам ҳар души 48 ка ин башам харе шумо 3000 харе ман мехарам харета эй юрак ҳайми ако чанд шудӣ модаи нара чиза 2500 воҳим карда неки мана қушқораи пеши бозор бозам мегум кисе хунукии Россия бисёр гаштагӣ бошад амина мегираду пушта мехӯрад хунукиро буровард 3900 ба надостод янаку мана чамушу тахми 4000 айдия чаму 4000 хареду хӯред мегӯд ку намина мегӯд я хареду хӯред инор чанди бурумла худоха яктай 3700 мошалло нархи безеб шуда 3700 чӣ шуд ин 3700 ин кас 100 кам 4000 о худо хад бача Англия омада бошанд гира якча не уҷа хона зимистон мошалло мошалло бин як киштем беҳтарин ин чӣ қиб фоида даку ин 3700 ин ка 3700 он ка 3900 Алло. Мегӯ. Хоҷи ой бараче бизем чанд кардем? Чанд эти шумо? Ман ҳеч чиз наметиям. Чанд эти ҳава? Ассалому алайкум. Мардумет. Пири кори бузург ҳардуш се. Ин қушқорбарор чанд кардем? Ачи яко? Чанд шу кардем ҳардуша? 26 ваяш инаш чӣ? Ако инаш чӣ? Вияй 26 вияй 26 инаш чӣ? Дар байнаш фарқ аст. Э пири кор, ман шуморо ком кардам, ба чанд сум тутям? Бо хат дуо дуо ман вақт дард мебинам, кифтам қити мебиёрам, 70 сом. Дастом ях баст. Шуморам рози медам. Амрӯз хайрат шумо будед, ман ҳоло наметонистам овардан. Гирифтам шу ҳардуш 2000 кардан, на? 3000 ман сиём кардам. Баъд гуфт дар шохон мурам дандуноту нишкинад эшон. Бо сифти барду пас мешавад, устураш кунед. Аз шуморо зиёрат накардам. Ассалому алайкум. Чиз фурӯх задед ако? Чиз фурӯх задед? Ҳамин омадем ба бобо суҳбат кардем. А на, суҳбатот тасбиҳ сода охи, общий язык ёфтода. Ше. Самое главное ҳамин. Меша, намешинаш нест 28 раз барака. Ҳамин 28. Меша. 28 бо ҳам bir хотир ту bir хотир. Панҷ бошиди ҳам ана 2800 ашкар содям надосодям. Бараки шуда ки дастоту ҷудо шуд. Ман ба осун шуметям. Кет хеша хитом будям. Bir хотирам бачаи Сургут ва ё Москва. Ана bir хотир бачаи Москва қушқори акои Рӯзбой. Ман дута қушқори ҳоҷи Муҳаммадҷон 24 кардем. Андар як дигар мана кисе нашинохта бошад, дигар ҳамин кас Муҳаммадҷон 24. Один 14 меша. 2000 бечораим гӯсфандор ҳама қиминошон зер мекунанд ки баъди бозор як ҳафта миёндар мегардад. Чида? Ин барбодия. Мана 28 кардам меғоноҷинчара. Бозор кал будааст. 28 000 касам якума. Диде дар ахири видео гови шуморо гирифтам. Меҳмони шастки мо акои Исроил. Кисе Исроил нишиносад, дигар ҳамин Исроил ҳамин кас дия. Кудум тарафи бозор мерид, дудғули боботоир ҳам ҷор гирифта. Чиз доред ако? Ин шашликот чанд сум будия? 6 сомонӣ 10 сомонӣ. 6 сомонӣ 10 сомонӣ. Доставкарам доре. Дар хонашон доставкарам дорам, мисли ҳамешагӣ. Аз намозшон сар мешавад то 12 шаби шашлик хонаша дига ҳамон магазиншон. Метавонед омада шашлик занед. Бари манам ду тумонед киро ба гапзаниё. Адри дудғули ҳеч ҷер намебини хай. Бе марҳамат меҳмоно. Ҳамон ка аком номшон фаромӯш кардагӣ ҳастам. Хулоса тӯли 25 дақиқа барои дӯстон навор кардем аз нарху навоҳои бозор, инчунин аз шашлики Боботоир. Ай боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.